мо ба шумо читар пур кардани ҳисоби WebMoneyро нишон медиҳем. Яъне ки ба WebMoney вақте ки надрондед, дар ин ҷо рақами телефонатонро ворид мекунед ва ба ҳамон рақам код меояд. ҳамон кодро ба WebMoney мезанед ва парол мемонед, ба WebMoney дохил мешавед. дар ин ҷо ба шумо карта, яъне ки кошелёк карта мешавад ва дар ҳамин ҷо аломати плюсро пахш карда долларро пайдо мекунед ва дар ин ҷо рақами кодро мегиред. код дар дохили ҳамин программа мебошад, яъне копировать мекунед. барои пур кардан ба ҳамин рақамҳо маблағгузорӣ мекунед ва мо ба Душанбе Сити медароем ва ба WebMoney ҳозир маблағ мегузорем. платёж пахш мекунед. дар ин ҷо WebMoney дар электронни денги мебошад. WebMoney дар ин ҷо WebMoney рубл мебошад ва WebMoney доллар, ва яъне ки шумо ҳаминро интихоб мекунед, долларро, ва дар ин ҷо рақаме ки копировать кардед дар ин ҷо ворид мекунед ва маблағе ки минимум $10 бояд ба программа партоед, $10 мо ҳозир мегузаронем ва дар ин ҷо оплатид. читаре ки дидед аз ҳисоби мо пул рафт. дар ин ҷо пул дар карта 0 пул рафт ва интизор мешавем ки то ин ки пул ба WebMoney ояд. ва читаре ки дидед ба карта пул гузашт, вале читаре ки гӯем 20 сент кам $9 аз 181 бо 19, яъне ки $19 дигар бояд мо ворид намоем. интизор шавед. ва читаре ки бо ҳамин роҳ картаи WebMoneyро пополнид мекунед, бо ҳамин роҳ пур мекунед. метавонед ба ҳама ҷо маблағгузорӣ кунед, именно ба программаҳои пулкоркунӣ. то видеоҳои оянда, хайр.